дар варзишгоҳи Талко Арена. мо равшанем, равшани клуб, равшани Бостон. Конят, зарба ва гол! Барои Мусо Нурназаров ва гол! аз нигоҳи шумо беҳтарин бозигари ин вохӯрӣ? рақами 1 то рақами 100 ҳамаш зур бозӣ кард. Ҳоло вориди майдон мекунанд. салом дӯстон, инак мо дар шаҳри Турсунзода қарор дорем, дар варзишгоҳи Талко Арена, он ҷое ки дастаҳои Равшани Кулоб ва Истиқлоли Душанбе барои суперҷоми Тоҷикистон рақобат мекунад. Меравем ва аз дохил мебинем ки ин бозӣ чӣ гуна сурат мегирад. мо омадем ба хотири тамошои як футболи зебо. шумо чӣ? Супер ҷомро ҳоло вориди майдон мекунанд ва ёдовар мешавем ки Холмурод Зардов ки ҳоло ба ҳайси довар фаъолият мекунад дар гузашта. қабл аз он ки мо вориди варзишгоҳ шавем, ҳатман ки бояд ки чиптаи бозиро дарёфт кунем, чунки бидуни чипта вориди варзишгоҳ шудан ғайриимкон аст. ҳарчанд ман ҳуҷҷат дорам, метавонам бидуни билетам ё чипта вориди варзишгоҳ шавам, вохӯриро тамошо кунам, вале ба ҳар ҳол мехоҳам ки бо 10 сомонӣ ҳам бошад саҳми худро дар рушди футболи кишвар бахусус дар иқтисодиёти ин ду дастаи футбол гузорам. шумо ҳатман ки билет дарёфт кунед ва баъдан вориди варзишгоҳ шавед. хуб, билет ва меравем ин бозиро тамошо мекунем. کلوب از آن موز مو از آن کلوبه روشن جا بازی کن مخلصا ترازی کن در این ملکی تاجیکان کلوب از شهر باستان дӯстони гиромӣ, имрӯз мухлисони дастаи Равшан беш аз 400 километр роҳро тай карданд то бозии суперҷоми Тоҷикистонро тамошо кунанд ва ҳамзамон дастаи худро ҷонибдорӣ бикунанд. хуб, мо инҷо роҳбари фан-клуби дастаи Равшанро вохӯрдем ки ҳоло мефаҳмем назари ӯ дар ин бора чӣ гуна аст. салом алайкум ба кулли мардуми Регар. моро хеле хуб қабул кардан. ташаккур. фан-клуби махсус фан-клуби Регар барои мо бисёр дастгирӣ кардан. муддати ҳамин 3 рӯз шуд ки фақат барои мо ёрдам кардан. масалан ҳамаи чизора ташаккури зиёд. ҳамада мо иншоалло ки дастаи худмон ғалаба интизорем. чӣ қадар одам имрӯз аз клуб барои тамошои ин бозӣ омаданд? аниқ намедонам, не ки хеле омагия бисёр аст. мумкин камишта 3000 камишта мумкин. бо мебинем ки ина ҳама омаде сай ака аниқ шумораро намедонем. хуб, чӣ натиҷаро интизоред? ҳарчанд ки Истиқлол оз як дастаи бисёр пурқувват аст, аммо мавсими гузашта шумо якчанд маротиба тонистед ки ӯро шикаст бидиҳед. мо имсолан иншоалло ки метавонем. мо равшанем, равшани клуб, равшани Бостон. мо ай дастаи худмон боварӣ дорем. иншоалло ки мо ғалаба мекунем. мо ғалаба интизорем. Равшан ба пеш. ба пеш. саломат бошед. با وجود آن که رقیب ازلی اند، فوتبالبازان دوستی همدیگر هم هستند. ببینید چگونه همدیگر را گریسنکو، ظریفوف و دیگر فوتبالبازان در امروز در هیئت اساسی دسته روشن به میدان دارند. علیشیر جلیلوف، رستم یتیموف، حمدانی کمالوف، رستم سویروف و دیگر فوتبالبازان اکنون احسان پنجشنبه
ба натиҷаи хуб ҳам даст ёфт. ҳоло дар майдон қабл аз бозӣ барои ба даст овардани супер ҷоми Тоҷикистон дар соли 2010 тамошобин дар вардишгоҳ боз ҳам ин дастаҳо барои ба даст овардани супер ҷоми мамлакат бо ҳам рақобат мекунанд ва бозӣ аз маркази майдон аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан шурӯъ мешавад. Холмурод талош мекунанд дар назди тӯб Эҳсони Панҷшанбе. дар варзишгоҳи Талки Арена мо вохӯрдем шораи телевизиони варзиш ва футбол Парвези Маҳмадамин ки ҳоло андешаи ӯро ҳамчун як шораҳ дар мавриди бозии мазкур пурсон хоҳем шуд. Хуб Парвез, аз ин бозӣ чиро интизор доред? Ташаккур. Ман фикр дорам давоми солҳои охир набарди байни худии дастаҳои Истиқлол ва Равшан боз ҳам ҳамон шукӯҳу шаомате ки қаблан дошт ба худ баргардонд. Ин махсусан баъд аз ғалабаҳое ки Равшан дар мавсими гузашта бар муқобили Истиқлол дошт иттифоқ афтод ва медонед дар мавсими гузашта дар бозии суперҷом худи Равшан бар муқобили Истиқлол ғалаба карда буд. Дирӯз ҳам зимни нишасти матбуотӣ маълум шуд ки Истиқлол ҳадафҳои гӯем баргардондани суперҷоми кишварро дорад ба худ. Аз ин рӯ интизориҳо аз ин бозӣ бениҳоят зиёд аст, махсусан аз нигоҳи сатҳу сифати бозӣ. Ман фикр мекунам Истиқлол бояд нишон диҳад ки тағйиротҳое ки дар равзанаи гузариши тобистона буд то кадом андоза таъсир расонидан. Бозиҳои чемпионат албатта хеле хуб ҳастанд барои дастаи Истиқлол, аммо бозии суперҷом як рақобат аст. Равшан ҳам муқобилият нишон медиҳад, аммо Истиқлол имрӯз ба фикрам ҳаракат мекунад ки бозии беҳтарини худро барои мову шумо пешниҳод кунад. Фақат як чиз метавонад каме барои Истиқлол имрӯз мушкилӣ эҷод кунад, ин майдони табиӣ варзишгоҳи Талки Арена. Зеро медонем ки Истиқлол бештар дар майдони сунъӣ дар шаҳри Душанбе бозӣ мекунад. Дар назди тӯб Эҳсони Панҷшанбе. партоби баланд юба ҷаримагоҳи дастаи Равшан ва зарба ҳам зада мешавад. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Блессинг Элеке пас ба Камолов, фурсат барои дастаи Истиқлол. Камолов имконият, зарба ва гол. Ва ҳисоб дар дақиқаи 27-уми рақобат бинандаи азиз кушода мешавад ва Рустам Соиров тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи Равшан равон мекунад. Кори Блессинг Элеке ҳам дар ҳамин ҳамла хеле назаррас аст. Партоби хуби ӯ ба Камолов ва ду дифоъгари дастаи Равшан ҳам Холмурод Назаров ва ҳам Бахтовари Хуршед натавонистанд садди роҳи Амадони Камолов шаванд. Дар ҷаримагоҳ Камолов бисёр олӣ бозӣ кард ва тӯбро рост ба назди Рустам Соиров равон кард. Зарбаи Соиров ҳам андаке баландтар буд, вале бо як расиш ба тири дарвоза ворди дарвозаи Евгений Гриценко шуд ва ҳисоб дар бозии имрӯза боз гардид. Ба зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан партоби анҷом мешавад. Зарба бо сар иҷро шуд ва инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов эътироз мекунад ба довар ки ту ба дасти футболбози дастаи Истиқлол расидааст. Маст ба бозӣ бо дар суперҷоми кишвар ва як зарба бисёр ҳам сахт ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов. Бубинед ки чӣ гуна дарвозабони Истиқлол ин вазъиятро бартараф кард. Алишер Ҷалилов ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Равшан ва мебинем фурсат барои Мусо Нурназаров ва гол. ҳисоб 2-1 дар дақиқаи 83-юми бозӣ бинандаи азиз ва ҳисобро 2-1. Бубинед пас чӣ гуна олӣ будааст аз ҷониби Муҳаммадҷон Раҳимов ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол равон карда шуд. Воқеан ҳам олӣ бо паҳлӯи пой ки аслан ин кор хоси Лука Модрич аст. Met ons Kholi, dek ai Silva ra Brazil samet temos que amia kan.
баҳодур ном нафаре ки вақте ки Регар аз Лигаи Олӣ афтид ашк рехта буд ва ҳам аз томонаҳо паҳн шуд ки мухлиси ашадии Регар аз Россия омад барои тамошои футбол, аммо дастааш аз Лигаи Олӣ ғалтид. Имрӯз мо омадем ба Регар ва мо ҳамин ҷавонро вохӯрдем. Имрӯз дар майдони дастаи шумо суперҷом мегзарад. Истиқлол, Равшан ва мухлисони худи Регар киро дастгирӣ мекунанд? мо имрӯз ҳамчун як мухлиси футболи тоҷик бигем, ҳамчун нейтралӣ. Мақсад мо медонем ки имрӯз ҳам тарафдорони Истиқлоли Душанбе омадагӣ ҳастанд ва ҳам тарафдорони Равшани Клуб. Мо ҳама як бародарем. Мо ҳама ин пешравиҳо барои футболи тоҷик аст. Ман як худам ин кор ташкил накардам. Ман якчанд бародар дорам ки мо якчанд нафар ҳастем бо дастгири анам нафаро мо имрӯз ҳамин чизоро тонистем ташкил кунем акаҷон. Ман миннатдори худро ба ҳар як аъзои фанклуби дастаи Регар тадаст мерасонам ака. бояд бигӯем ки аз ҷониби роҳбарияти дастаи Равшан ба ин мухлис ки барои як меҳмоннавозӣ ҳамчун як тӯҳфаам тақдим шуд. Либоси расмӣ дастаи Равшан ва он футболбози бразилӣ ва хуб ин ҳамчун як ёдоварӣ барои шумо мемонад. бале бале акаҷон, ман ин гуна футболкора бисёр дорам ака. Аз ҳамаи мисолчиҳои Фатлуев дорам, Алишер Ҷалилов. имрӯз наму бразилси ки буд дар Равшани Клуб якчанд муддат бозӣ кард, Матео Силва. хеле насиби мо будааст ки ин ҳама барои фанклуби дастаи Регар даст ака. ин ҳама меҳнати мо аст акаҷон. чаҳорumi ҷадвал қарор дод ва бозии ояндаи дастаи Равшан муқобили тими Вахш мебошад. Хуҷанд, Ҳосилот ҳам наздиктар ҳастанд. умуман Ҳосилот, бинандаи азиз, баъд аз бозии даври эҳтиром мегузоранд ва ҳам хеле дар сатҳи баланд буданд ва агар сейфҳою ё ҳаракатҳои ӯ намешуд, шояд тимҳоро то моҳи сентябри соли ҷорӣ суперҷоми кишварро ноиби президенти Федератсияи футболи кишвар Алишер Рӯҳонов боз мегӯянд ки дастаи Истиқлол мухлис надорад. бинед имрӯз қариб 30% варзишгоҳ пур аз мухлиси Истиқлол буд, бахусус Акай Фатло ки воқеан ҳам мухлиси ашадии дастаи Истиқлол ва тими миллӣ аст ва имрӯз бо шогирдони худ омад то ин дастаро ҷонибдорӣ бикунад. хуб бозиро чӣ гуна шаҳр медиҳед? бозӣ беҳтарин буд, классикои футболи тоҷик буд. мо имрӯз аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Турсунзода, аз ноҳияи Шаҳринав ҳамаи мухлисоне ки мухлиси футбол буданд, ҳамаи онҳоро даъват кардем. шоҳиди он будед ки ҳамин тарафи сектори 10, 11, 12, 13 ҳама мухлисои Истиқлол буд. бозӣ бо тамоми санъаташ гузашт. ҳамаи мухлисои Истиқлол боварӣ дорам ки ҳамашон хирсанданд, ҳамашон розиянд. бозӣ дар сатҳи олӣ буд. хуб тақдири бохӯриро 2 гол ҳар кард, 2-1 Истиқлол ғалаба кард ва оғози мавсим аст. дар идомаи мавсим чӣ гуна бозиҳоро шумо интизор доред? дар идомаи мавсим аз ин бозиҳои зебою ҷолибтара мо интизор ҳастем. мо доимо дар бари Истиқлол ҳастем, мухлиси Истиқлол ҳастем. аз худмон боварӣ дорем ки ояндаям ҳамин хел дастаи дӯстдоштаи худмона бо ҳамин хел шиору овезаҳо, бо парчамҳои Истиқлол, бо парчами Тоҷикистон, бо шиору овезаҳои Истиқлол мо ҳамина ташкил мекунем. ана доимо дар бари Истиқлол мо дастаи дӯстдоштаи худмона мухлисӣ мекунем ки доимо ҳамин Истиқлол, ҳамин дастаи Истиқлол дона ки мо дар бари ҳаваи доимо ҳастем. аз нигоҳи шумо беҳтарин бозингари ин вохӯрӣ? беҳтарин бозингари ин вохӯрӣ Рустам Ятимов буд ки ду ҳолати ҳамин 100% гола ба ҳамин ман дидум ҳавая гардонда ҳамин Рустам Ятимов буд ба фикри ман. ака ҳамашон хуб бозӣ карданд, ҳамашон меҳнат карданд, ҳамашон зур бозӣ карданд. аз рақами 1 то рақами 100 ҳамаш зур бозӣ кард. ташаккури зиёд. ҳамин гуна бозӣ барои суперҷоми Тоҷикистон миёни дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Равшани Клуб ба анҷом расид. Истиқлол бо ҳисоби 2-1 дар ин вохӯрӣ ғалаба кард. ҳарчанд Равшани Клуб имкониятҳои зиёди голзанӣ дошт, аммо чӣ метавон кард бар муқобили Рустам Ятимов, яке аз дарвозабони беҳтарини на танҳо Тоҷикистон, балки қораи Осиё ҳам гӯем хато намекунем. То дидорҳои навбатӣ гузориши мо аз варзишгоҳи Талко Арена ба анҷом расид. боз дар вохӯриҳои дигар, дар бозиҳои дигар ва мехӯрем. Хайр. Feeling sky's the limit.